диққат! Хабари муҳим! Медонистед, ки дар муддати 180 рӯз бо забонҳои англисӣ ва русӣ озодона гап задан мумкин аст. Ҳозир мефаҳмонам. Пеш забонҳои англисӣ ва русиро солҳои дароз бо азобу машаққатҳои зиёд меомӯхтанд. Акнун ба ин тамоман ҳоҷат нест. Чӣ гуна мегӯед? Ин бениҳоят оддӣ аст. Ҳамаи мо забони модариамонро аз гирду атроф, аз суҳбати ҳаррӯза ёд гирифтаем. Инро олимони Амрико исбот кардаанд ва мутахассисон методи навро кор карда бароварданд. Акнун ҳама бо тавассути ин метод дар муддати 180 рӯз бо дилхоҳ забони хориҷӣ озодона гап задан метавонад. Агар шумо низ бо забонҳои хориҷӣ озодона суҳбат кардан хоҳед, пас ба мо муроҷиат намоед. Боз як гап. Ин видеоро ба он рафиқе, ки 5 сол боз ба курсҳои омӯзишӣ рафта, ҳоло ҳам гап зада наметавонад, равон кунед.